ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаут.tg қарор доред ва мо дар бораи беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шида чоя дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Аллакай ҳамин ҳафта рӯзи 5 ноябр дар шаҳри Москва турнири ACA 131 баргузор мегардад ва дар ин турнир ҷанговари тоҷик Азам Ғафуров Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. Рекорди касбии Азам Ғафуров 12.2 мебошад ва рақиби ӯ аз давлати Бразилия Алан Гомеш мебошад. Рекорди касбии Алан Гомеш 13.3 мебошад. Азам Ғафуров клуби Тим Баёновро муаррифӣ мекунад. хотиррасон мекунем ки охирон бор набарди Азам Ғафуров бинобар аз сабаби захмӣ шудани зонуи ӯ баргузор нагардида буд. айни ҳол Азам Ғафуров дар шаҳри Москва дар толори варзиши Evil Gym ба ҷанги худ омода шуда истодааст. Дирӯз Азам Ғафуров дар инстаграми худ навореро гузошт ва дар таги ӯ чунин нависонд: ватан модар, ҳамчун фарзанди фидокори ту ман ваъда медиҳам ки то охирон қатраи хун ва то охирон қувваи доштаам кӯшиш мекунам то ки туро ҳифз кунам. Ҳама корро мекунам то ки аз бузургии қувваи ту тамоми ҷаҳон бохабар бошад. Тоҷикистон ба пеш. албатта мо аз ту бо боварӣ зиёд гуфта метавонем ки ту фарзанди баномуси миллат ҳастӣ ва дар арсаи байналмилалӣ муаррифгари Тоҷикистони азизамон ҳастӣ. ба Азам Ғафуров омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшона дар ин набард орзумандам. дӯстон, шумо оиди ҷанги навбатии Азам чӣ фикр доред? ҷавобтонро ҳатман дар комментария нависен. ман бошам ҳамаша мехонам ва беҳтариношда лайк мемонам. ҷанговари вазни сабуки UFC Ислам Махачев ба Исраил Адесаня муроҷиат кард ки пеш аз набарди ӯ бо Дэн Хукер ӯ боварӣ дошт ки ҳамклуби ӯ яъне Дэн Хукер ғалабаро ба даст меорад ва ваъда дода буд ки пули зиёд мемонад. Ислам дар твиттери худ Исраил Адесаняро ишора карда чунин нависонд: эй бро, ту чанд пул бой додӣ? албатта бо боварӣ ба ҳамагон маълум буд ки Ислам Махачев дар ин набард дастболо мешавад, чунки ҳамдастаи ӯ Ҳабиб Нурмагомедов боварӣ дорад ки ӯ ба наздикии чемпиони вазни сабук мегардад. чемпиони вазни миёнаи Eagle FC Фаридун Одилов дар саҳифаи расмии инстаграми худ ана ҳамин расмро нашр карда чунин нависонд: 9 моҳ 39 ҳафта 273 рӯз. ин ҳаёти оддӣ нест, балки чемпионӣ аст. дар ҳақиқат пеш аз ин орзуи камарбанд мекардам, ҳозир бошад орзуи ҷангиданро мекунам. ба наздикӣ иншааллоҳ хабарҳоро интизор мешавем. бинобар аз ҳамин сабаб ҳамчун бародар напурсен кай муҳориба мешавад. ман худам интизорам. албатта дӯстон, хотиррасон мекунем ки худи Фаридун Одилов муддати хело зиёд аз ташкилоти Eagle FC муҳориба интизорад. хотиррасон мекунем ки ташкилоти Eagle FC санаи 10 декабр дар шаҳри Москва турнири навбатии хича баргузор карданияд ва шояд ки Фаридун Одилов дар ин турнир муҳорибаи хича пешкаши мухлисони тоҷик кунад. дӯстон, шумо муҳорибаҳои терминатори тоҷика ёд карден ё не? дар комментария ҳатман ҷавобтонро нависен. ман бошум беҳтариноша лайк монда дар видеоролики навбатӣ пешкаши тамошобинон мегардонам. ҳозир боша се комментария беҳтарини видеои пешинаро пешкаштон мекунам. ба шабакаи мо обуна шавен, лайку зангулачаро шатақати занен. ман бошам айпаси видеоролики навбатӣ мешавам. то видеоролики навбатӣ хонободу сарбаланд бошем.